Ассалому алайкум тамошобинони азиз. Субҳи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Мо имрӯз маликаро ба детсад бурда истодаем. Малика қариб ним сол боз детсад рафтагӣ набуд. Амирӯз иншоаллоҳ меравем якум рӯз. Настя ба мактаб, Ҳасан Ҳусейн ва Малика ба детсад рафта истоданд. ҳар се калониамро саҳарӣ ба мактаб гуселонидам. блогро то охир тамошо кунед, ҳатман лайк монданро фаромӯш накунед. Баъд влогамонро давом медиҳем. Малика шапкаю шарфи навашро пӯшид. Передай привет, тут есть тётя, которые тебя очень любят. Скажи привет тёте. Малика. Малика. Тётям привет скажи. Привет. Дӯстони азиз, ман пеш аз детсад рафтан хамир шӯридагӣ будам. Хамири мо тайёр шуд. Ана батонҳоро пухтам. Акнун дар инҷо бошад мурғро шуштам. Майда кардани будам, дидам ки ҳоло аз ях нафуромадааст. То аз ях фуромадани мурғ ман дарзмол мекунам. Сару либоси бачаҳоро барои пагоҳ тайёр мекунам ва марҳамат камтар ба шумо навор мекунам. То охири тамошо кунед. хоҳарони азиз, ман ҳоло дарзмол мекунам. Дарзмолро дар рӯи стол мекунам, барои он ки дар гладилка дарзмол кардан барои ман қулай нест, гӯем неудобна. Ба ҳамин хотир ана мехел ман бисёртар ҳамин дар рӯи стол дарзмол мекунам. زندگی بیداری است یا خواب رویاست، زندگی هستی است یا پنداری بودن، زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن، زندگی بیداری شبهای تار است یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی، زندگی اندیشه امروز و فردا یا که فکری زندمانی یا نمانی. من ندانم زندگی چیست، این سوالی که برا صدها جواب است. من ندانم زندگی چیست، این سوالی که همیشه بی جواب است. زندگی به عشق تا پیری رسیدن یا که عاشق بودن و پیری ندیدن یا چو خسرو کام دل حاصل نمودن یا چو مجنون وسعتی صحرا گزیدن،
زندگی با خودی و عقل است و تدبیر، یا که آن به خودی و عشق و جنون است. زندگی پیمانه پر از شراب است، یا که جامی خشک و خالی و نگون است. من ندانم زندگی چیست. این سؤالی که ورا صدها جواب است. من ندانم. дар ин ҷо барои суп, инаш барои дар духовка бо картошка пухтан, а инаш барои фарш. Пас гап зада истодам ки бачаҳо дар он ҷо телевизор тамошо доранд, влогҳои моро тамошо доранд. тамошобино бачаҳо влоги моро тамошо доранд дар телевизор. ҳоло бошад мурғро мариноват мекунем бо анаи хел соевый соус. мурғ бениҳоят мулоим болаззат мешавад. каме мурч медозем, намак, приправа медозем ва ҳамашро хуб омехта мекунем. ман як қисмашро ба морозилник мемонам, қисми дигарашро дар духовка ҳозир мепазам ва каме кетчупи хонагӣ рехтам. тамошобино, акнун обед тайёр мекунем. обеди мо мурғ бо картошка мешавад ва боз биринҷро меҷӯшонам ва касе хоҳад картошка кати, касе хоҳад биринҷ кати мурғро мехӯрад. камтар майонез медозем, равғани растанӣ мерезем, беҳтараш равғани оливкавӣ ман мерезам ва ҳамашро якҷоя омехта мекунем. ана аз ин оливкавӣ мерезам. приправа медозем, приправаи куриный, намак ва мурч. ҳамашро омехта мекунем.
ва ба духовка мемонем. акнун ҳаминро ба духовка мемонем дар муддати 41 соат мепазад. 40 дақиқа ё 1 соат. тамошобинони азиз, ана обеди мо тайёр шуд. дар ин лист картошка бо мурғ ва дар инҷо бошад биринҷ пухтам. Бинед биринҷ чӣ хел рассипчатӣ шуд. ана ҳамин хел бо приправа, бо равған. барои Ҳасан Ҳусейн ба детсаташон блинчик мепазам. пагоҳ рӯзи праздник мешавад дар детсат. Масленица, ҳамин хел праздник доранд рӯзҳо. Ин масленица ин зимистонро мегуселонанд ва баҳорро пешвоз мегиранд. ва ба хотири ҳамин васпитателяшон пурсид ки кӣ метавонад пухтан. Ман ва боз як модари дигар розӣ шудем. соли гузашта ҳам ман пухтагӣ будам блинчикро. имсол бошад ҳам ман ба дӯши худ гирифтам гӯем. аз 3 дона сиворотка, 3 литр сиворотка блинчик мепазем. 20 дона бас гуфтан, лекин хайр бисёртар мепазам ман. пурра ман навор намекунам, барои он ки ҳаматон медонед. дар инҷо бошад блинчикҳоро равған карда истодам. ҳоло гарм ҳастанд, ба ҳамин хотир дар ҳолати гармиашон равған мекунам. модарони азиз, дар ҳамин ҷо аз шумо пурсидани будам ки вақте ки фарзандонатон насмарк мешавад, бо кадом спрейҳо истифода мебаред ва агар бароятон душвор набошад, мехостам дар комментария нависед. ман ҳам пештар спрей истифода мебурдам, лекин вақтҳои охир дидам ки таъсир надода истодааст. ва агар бароятон шавқовар бошад, ман дар влоги оянда рецепти як доруи хонагиро мегӯям, истифода мекунед. хоҳарон, модарони азиз, ана ман пухту пазанро ба охир расондам. ана михел 6 дона кекс пухтам. ана минҷо блинчик 25 дона барои детсати Ҳасан Ҳусейн, барои группашон. боз Ҳасан Ҳусейн хоҳиш карданд ки смайлики пазам. ана михел смайлики пухтам. дар инҷо бошад барои Настикахон хоҳиш кард ки барои дугунаҳояш смайлики диҳам. инро барои Настенька ва дар инҷо блинчик ҳам барои Настенька. бачаҳо блинчик хӯрданд. инашро бошад барои субҳонаашон мондам. пагоҳ боз Маша ва Настя Лиза ҳам мегиранд бо худашон ба мактаб. соат қариб 12 шуд. тамошобинон, нав тамом кардам корубурро. бачаҳо хоб кардан. чӣ хеле ки гуфтагӣ будам, пагоҳ фарзандони ман праздники масленица доранд дар детсад Ҳасан Ҳусейн. масленица ин зимистонро мегуселонанд ва баҳорро пешвоз мегиранд. дар рӯзҳо ҳамин хел праздникҳо ҳаст. ҳамин хел дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо влоги имрӯзамонро ҳам ба охир расонем. то наворҳои оянда ҳамеша сарбаланд бошед, хонаобод бошед. доимо дар паноҳи худованди меҳрубон бошед.